дар мавҷ барномаи иттилоотии хабар. Колокольцев гуфт кадом муҳоҷиронро хуш мепазиранду шиносномаи киҳоро беэътибор месозанд. шумораи шаҳрвандони хориҷӣ дар Русия аз соли 2021 ба ин сӯ кам шуда истодааст, аммо адади ҷиноятҳои содиркардаи онҳо меафзояд. Ин нуктаро вазири корҳои дохилии Русия Владимир Колокольцев зимни ҷаласаи ҳайати мушовара дар масъалаи мубориза бо муҳоҷирати ғайриқонунӣ баён дошт. Вазир ба ёдоварӣ ки Русия ҳоло аз рӯи шумораи муҳоҷирон дар ҷаҳон дар ҷойи чаҳорум қарор дорад, мубориза бо амалҳои ғайриқонунии онҳоро ниҳоят муҳим хонд. ӯ зикр намуд ки дар ин самт тадбирҳо андешида шуда истоданд. аз ҷумла аксгирию изи ангушти ҳатмии муҳоҷирони хориҷӣ ҷорӣ гардид ки дар натиҷа пойгоҳи чунин додаҳо зиёда аз 4 миллион нафарро ташкил медиҳад. Колокольцев гуфт ба наздики қонуни нав эътибор пайдо мекунад ки рӯйхати ҷиноятҳоеро васеъ мекунад ки барои онҳо шаҳрвандӣ қаблан гирифта шуда метавонанд қатъ карда шаванд. аз ҷумла барои эҷоди хатар ба амнияти миллӣ шаҳрвандӣ додашуда метавонад беэътибор дониста шавад, афзудааст ӯ. дар тавзеҳи ҷинояткорӣ ӯ изҳор дошт ки ҳар чорумин парвандаи ҷиноии муҳоҷирон аз кишварҳои дигар ба қочоқи маводи мухаддир марбут аст ки ҳамагӣ 2 сол пеш ин нишон дод ҳар ҳаштумро ташкил медод. дар қатори ҷиноятҳои дигари муҳоҷирони хориҷӣ дар Русия тамаҷҷуӣ, рабуда шудани одамон, аз ҷумла ҳамватанони онҳо, садамаҳои нақлиётӣ ва ғайра зикр гардиданд. садҳо муҳоҷире ки аз иҷозаи вуруд надоранд бо истифода аз маълумоти тағйирёфтаи шахсӣ, сабти никоҳи қалбакӣ ва имтиҳонҳои сохта аз забони русӣ талош доранд вориди Русия шаванд, гуфт ӯ. Колокольцев таъкид намуд ки Русия ҳамеша меҳмонон аз кишварҳои дигарро хушпазироӣ мекунад, вале онҳо бояд волоияти қонунро аз одатҳои худ боло донанд, қоидаву меъёрҳои рафтори дохили кишварро риоя кунанд, анъана ва арзишҳои ахлоқиро эҳтиром гузоранд. иттилоъ медиҳад Спутник Тоҷикистон. дар мавҷ барномаи иттилоотии хабар.